салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯи яке аз даҳшатноктарин садамаҳои самолётҳо суҳбат мекунем. Ин ҳодиса 27 марти соли 1977 дар ҷазираи Тенерифа рух додааст ва яке аз даҳшатноктарин садама дар таърихи авиатсия ба ҳисоб меравад. Самолёти компанияи Panam America аз Лос-Анҷелес сӯи ҷазираи Канара, яъне Канарский остров, парвоз мекард. бисёри мусофирон барои дамгирӣ ва саёҳат ба он ҷазира мерафтанд, аз сабабе ки Гран Канария дар он солҳо яке аз беҳтарин ҷазира барои саёҳат ва дамгирӣ буд. дар ҳолате ки самолёт ба фурудгоҳи Канария наздик шуд ва мехост ба фурудгоҳ фуруд ояд, ногаҳон аз тарафи диспетчерҳо ба лётчикҳо хабар мерасад, ки дар фурудгоҳи Канария як таркиши террористӣ шудааст. аз ҳамин сабаб диспетчерҳо маҷбур мешаванд ки ин самолётро ба дигар фурудгоҳ равон кунанд, то бартараф кардани таркиши рухдода. фурудгоҳе ки диспетчерҳо ин самолётро равон карданд, қарор дошт дар ҷазираи Тенерифа ва ин фурудгоҳ бисёр хурд буд, барои самолётҳои хурд сохта шуда буд. ва дере нагузашта боз як самолёти дигар аз компанияи KLM ба ҳамин фурудгоҳи хурд барои фуруд омадан равон карданд. дар натиҷа ду самолёти калон ки дар даруни ҳардуяш зиёда аз 600 нафар мусофир буд, дар ин фурудгоҳи хурд фуруд омаданд ва интизори иҷозати парвоз ба сӯи Канария буданд. зиёда аз 600 нафар мусофироне ки дар ин ду самолёт қарор доштанд, қисмаш дар даруни зали фурудгоҳ ва қисми дигараш дар даруни самолётҳо интизори иҷозати парвоз буданд. ба Гран Канария он қадар роҳи зиёд намонда буд, лекин ба ҳар ҳол бояд полис хатари таркишро дар фурудгоҳ бартараф мекард. баъд ин ду самолёт иҷозати парвоз ба сӯи Канария мегирифтанд. баъди интизории зиёд ки зиёда аз 3 соат вақт гирифт, ин ду самолёт иҷозати парвозро ба сӯи Канария гирифтанд ва тайёрӣ барои парвоз медиданд. ногаҳон тамоми фурудгоҳро туман махтам кард. ғафсии туман ба он дараҷа буд ки лётчикҳо ҳатто 2 метр пешашонро дида наметавонистанд. фурудгоҳ ба туманзор табдил ёфт. ҳатто диспетчер аз баландӣ самолётро дида наметавонист. ба ин ҳол нигоҳ нокарда, диспетчер самолёти компанияи Panam America-ро иҷозати баромадан ба полосаи 1-ро медиҳад ва ба лётчики самолёти дигар мегӯяд ки полосаи 2-ро бигирад. аз сабаби тумани зиёд лётчикҳо рақами полосаҳоро дида наметавонистанд. дар натиҷа ин ду самолёт дар як полоса мебароянд. яктояш аз як тарафи полоса, дигараш аз дигар тарафи полоса. яъне як роҳи рост, як самолёт дар саршавии роҳ истодааст ва дигараш бошад дар охири роҳ истодааст. ҳардуи ин самолётҳо аз сабаби туман будан якдигарро дида наметавонистанд ва ҳардуяш муқобили якдигар истодаанду иҷозати парвозро интизоранд. диспетчер ба лётчики компанияи Panam America, яъне самолёти якум, иҷозати парвозро медиҳад ва лётчики самолёти дуюмро мегӯяд ки интизор шавад то парвоз кардани самолёти якум. лекин аз сабаби техникӣ ва на он қадар хуб донистани забони англисӣ, лётчики самолёти дуюм фикр мекунад ки ба ӯ ҳам иҷозати парвоз дода шуд. акнун шумо тасаввур кунед, ду самолёти калон ки дар даруни ҳар як кадомаш зиёда аз 300 нафар мусофир аст ва зиёда аз 250 тонни вазн доранд, ба суръати 220 км/соат ба муқобили якдигар ҳаракат доранд. вақте ин ду самолёт ба ҳамдигар бисёр наздик шуд, лётчики самолёти якум мебинад ки самолёти дуюм ба муқобили онҳо омада истодааст ва дарҳол мехоҳад самолётро аз полоса берун кунад ва ба тарафи чап мегардонад. лекин аллакай хело дер шуда буд. самолёти компанияи KLM, яъне самолёти дуюм, бо суръати 290 км/соат ба самолёти якум бармехӯрад. Get off! Get off! Get off! Get off! диспетчерҳо овози таркишро шуниданд, лекин аз ҳисоби туман ҳеҷ чизро намедиданд. диспетчерҳо дарҳол сӯхторхомӯшкунонро ва ёрии таъҷилиро ҷеғ заданд. тамоми кормандони фурудгоҳ шитоб мекарданд барои наҷоти мусофироне ки зинда монда буданд. ин ҳодиса яке аз даҳшатноктарин садама дар таърихи авиатсия ба ҳисоб меравад, чунки дар ин садама 583 одам ҷон додааст. ҳамагӣ дар ду самолёт 644 одам буд ва аз ин 644 одам 61 нафар зинда монд.
ин ҳодиса сабаб шуд ки истеҳсолкунандагони самолётҳо системаи бехатарии самолётҳоро хубтар кунанд. дӯстони азиз, агар видео ба шумо махкул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. То видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. саргузашти Оливия Ломбеар. Оливия Ломбеари 33 соларо ки модари 5 фарзанд буд, охирон бор ӯро 24 октябри соли 2017 диданд, баъд аз оне ки ӯ аз бар мебаромад дар мошине ки аз дӯсташ гирифта буд. мошин Шевролета Силверадо буд. падари духтар бошад аз гум шудани духтараш ба полис муроҷиат кард, баъд аз оне ки аз духтараш ягон хабар нашуд дар мобайни 2 рӯз. полисҳо бо шонкофтукобро қонунӣ сар карданд. аввалин коре ки карданд, тамоми маълумот дар бораи духтар гирифта барои осонӣ кор шуданд.